Чё, Гошкунтон, шинос шавим, шумо зегин? Ман мантуи гӯшти резадор. Вай, шумо ким мехӯрад? Мана қудои нав. Нав. Маза. Шумо мантуи чӣ зегин? Агашти қима. Шумо ким мехӯрад? Русфедо. Шумо чӣ хелак манту? Ман мантуи кадугин. Чӯ шумо акаду? Баъд аз 2 соат қайношо меомадасиям, ҳамон пешшом мана мемонам. Хер. Хӯ чӣ хабарои нав? Е Гошкунтон, хабаратон айми? 4 этажанги мантуо айку? Я бор намакша беним гуфта ҳамаша хӯдиям. Вай Ман намурам. Ва ҳеҷ гап не. 3 этажанда ҳайку? Хонума духтарашон ҳайку мантуча? Кадом пилмен ҷилдашона дарондааст. Акнун вай бечораи ким мехӯрад? Надонам. Ягонта гӯшнах мехӯрдаги. ва асар бемаънӣ буд. Топ гирифт. Этаж ба этаж мегашту? Ман ва як хонум ки дидагӣ. Гулманту ки дидагӣ. И ки не? Ӯ рӯз қоидани қавити пирашконда мебинаме. Вай ман намурам. Кашти реза туми? Ман. Бирохсим дастархон Оде. Ана. Я бо пишим бетон, чи изаш мондакш неме? Не, ҳамаш нормале, бурафтан. Ҳамаш нормале? Во мехӯрим? Во мехӯрим куҷова? Жилуткава? Ҷолас багардам.